يرب قسم الشاشة غريبة تشايشي تشيخن سوق وهاكي دوستاش دانو خير ويا جوشي دي لكي دا غريبي Канали дар сомонаи YouTube Xavik TG. Бани туюм бобалет, туи ғариби парвоз, да ғариби расидам дихтаре мекунам овоз. Мега акаҷон ист, ма ҷои хо надорам, якм бора ғариб чидам, ма ки да дар корам, бача мегира дихтара, да ғариби мекна ҷо, ҷои кора диёвам, бо нагарди дар ҷо. Не мега акаҷон, барои кор кунӣ омадам, кӯдаки майда дорам, чӣ хеле ҷаб бигирам дам. Ту нақл кун хоҳарҷон, ки ҷоши дота кӯдако, дихтааш боша резон, қисара гӯш кун акаҷон. Писарера дӯст медоштам, чанд сол буда ғарибӣ, мара гуфт тоқат кун мегирамад ба қарибӣ. Гафи ӯра гӯш накардам, кардам туи тамошо, се моҳ зиндагӣ кардам, баъд мошидем ҷидо. Як кӯдак дорам акаҷон, бепадар меша калон, барои бачам ғариб чидам, ғарибӣ набуда ёсон. Бачара алла мекуна айки ҷои Тоҷикистони, савоша дихтар ҷавоб меда ба осонӣ. Чӣ ном табугу махфӣ набоша хоҳарҷон, номи ман Мадина, яй шумо намекунам ба ҷо. Номи ата табугу ячи да ёдам задестай, ту медони қиссаи мара нақл кардестай. Мара арӯсам Мадина, ба чанд сол будам да ғарибӣ, ӯ мара хиёнат кард, хушбахт нашида зиндагӣ. Дихта гирён мешавам, мегам маёмам Мадина, ту да хиёнат кардам Муҳаммад мон ҳама бина. Бачара да ёдаш мезана кора кардагӣ, дихта иқа мара сӯзонди, байб карди тихта. Бача мега ту мара чанд сол монди, тай барфу борони накдидӣ. Ғарибӣ нестай осон, ҷиҷа хонаё чадес бишини, да вехи печика ғарибӣ азобай, айдори сарат овечка. Бахш мара Муҳаммадҷон, ба худо шидам пушаймон, ҳома одами пастам, дихтараки шайтон, ба ҳамаш қоил мешам. Сӯзондам тира чанд сол, ма дига ҳечка надорам, ғарибӣ кардам парвоз. Чӣ ба ту тоқат накардӣ, чӣ ба шидӣ ҷидо, ту медонӣ дӯстат медоштам, карди туи тамошо, мара маҷбурӣ шуд додан, аю набудам розӣ. Ба худо ҳамаш ба ҷони ҷавонам кардам бозӣ. Болои ҳамаи корош бача мекунаш нико, да ғарибӣ якҷо мешаванд, дихтара мекна нигоҳ. Дихта мега ҷони маи намерем дига хона, бача қатъи дихта да ғарибӣ мемонам. SD Records, Love Music. Канали дар сомонаи YouTube Xavik TG. يرب قسم الشاشة غريبة تشايشي